санаи 26 феврал ширкати IRS масъулини нигаҳдории роҳ аз фаромадани 7 тармаи хурду калон дар роҳи Душанбе-Чаноқ иттилоъ дода буданд. гуфта шуда буд ки бориши барф низ дар ин масир пуршиддату давомдор буда, дар баъзе қитъаҳои роҳи мазкур баландии барф ба 80 сантиметр расидааст. дар робита ба ҳолати мазкур ҳаракати нақлиёт муваққатан маҳдуд шуда, тамоми кӯшиш ба он равона шудааст ки зудтар монеаҳои мавҷуда бартараф гардад. ҷоиз ба зикр аст ки ин тармаҳо бениҳоят калон буда, зиёда аз 200 метр паҳноӣ ва қариб 8 метр баландӣ дорад. ҳоло роҳи Душанбе-Чаноқ аз ӯ тараф боз буда, ҳаракати тамоми намуди нақлиёт таъмин аст. бо мақсади пешгирии танбашавӣ, дар навбати аввал ҳаракати нақлиёт аз самти Хуҷанд ҷониби Душанбе шурӯъ гардид. кормандони мо аз ин мавзеъ дидан намуда наворҳоро ирсол карданд. гуфта шуд ки алон аз ҷониби ронандагон ҳамдигарфаҳмӣ набуда, боиси танбашавии нақлиёт шудааст. аз ронандагон хоҳишмандем ки ҳангоми ҳаракат бодиққат бошанд, роҳи сафед орзумандем ва ба танбашавии сунъӣ роҳ надиҳед.